ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи ҷомӣ бо аризаи марди 33-солаи сокини ҷамоати деҳоти Калинини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст, ки шаби 2 ба 3 апрели соли 2021 тахминан соати 01:00 шахси номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматии хоҳараш, зани 28-солаи сокини ҷамоати шаҳраки ҷомии амин ноҳия даромада, аз он ҷо 2 адад ангуштарини тиллоӣ, 1 адад гарданбанди тиллоӣ ва 1 адад телевизори тамғаи Samsungро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. Зарари расонидашуда 5300 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, ҷавони 25-солаи сокини ҷамоати шаҳраки ҷомӣ, ки пеш бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Ҳисор бо аризаи пиразани 69-солаи сокини ҷамоати деҳоти Ризоии шаҳри мазкур муроҷиат намудааст, ки дар давоми моҳи январ то моҳи марти соли 2021 ноболиғи 13-солаи сокини амин ҷамоати деҳот бо ҳамроҳии 2 ҳамсинфаш аз набудани соҳибхона истифода бурда ба хонаи истиқоматиаш даромада, якчанд маротиба аз дохили ҷузвдон маблағи пулиро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Зарари расонидашуда 14500 рубли русӣ ва 25500 сомониро ташкил медиҳад. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи яке дар ноҳияи Фирдавсӣ бо аризаи марди 51-солаи шаҳрванди Ҷумҳурии Халқии Хитой муроҷиат намудааст, ки аввалҳои моҳи сентябри соли 2019 ҳангоми дар бозори Султони Кабир қарор доштанаш марди 40-солаи сокини пойтахт бо роҳи фиреб ба боварияш даромада, аз ӯ барои фурӯш ба маблағи $22116 амрикоӣ таъҷизоти техникии яхдон гирифта, аз ин маблағ $2050 амрикоиро баргардонида, боқимонда $20000 дигарро то ҳол барнагардонидааст. аз рӯи ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад.